мақомоти корҳои дохилаи тоҷикистон гуфтанд ронандаеро ки дар ҳолати мастӣ дар ноҳияи фархор садама карда ва боис ба ҳалокати навраси 13-сола Фарух Ғозиев шуд, дастгир кардаанд. аз ӯ Аскарҷон Бухориеви 41-сола ва молики мошини Opel Astra ном бурда мешавад. пайвандони Фарух Ғозиев мегӯянд ҳодиса 20 июн рух дод ва танҳо баъд аз пойфишории онҳо ронанда дастгир шуд. ба иддаои онҳо дар дохили мошине ки садама кард як маъмури милиса ҳам будааст ва гӯё дар оғоз кӯшиш кардааст ҳодисаро пинҳон кунад. яке аз наздикони навраси фавтида рӯзи 23 июн нақл кард ки маъмури милиса то вақти ба шуъбаи корҳои дохила бурдани муттаҳамон гуфтааст Фарухро мошини дигар зад. вақте ҷиддӣ таҳқиқ мекунанд гуфтааст мусофир будам ва намедонам чӣ шуд. назари ҷониби дигар дастрас нест. вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон дар изҳороти расмияш дар 22 июн ба ин паҳлӯи масъала дахл накарда, вале гуфтааст таҳқиқи ҳодиса идома дорад. манобеъ мегӯяд парвандаро додситони ноҳияи Фархор тафтиш мекунад. наздикони Фарух Ғозиев ҳамчунон аз он норозиянд ки баъди садама наврасро зуд ба бемористон набурда то замони расидани онҳо мунтазир истодаанд. Зеваршоҳ Ғозиев амаки Фарух Ғозиев дар фейсбук навишт додарзодаашро бо мошин зада 50 метр дур партофтаанд. дар чанд соли гузашта садамаҳои маргбор дар матбуоти мустақил ва шабакаҳои иҷтимоӣ баррасӣ ва интиқод мешавад. аксари матбуоти мустақил аз об хушк баромадани омилони садамаҳои пурфоҷиаро фаъолона баррасӣ мекунанд. тарзи ҳаракати мошинҳо дар роҳҳои тоҷикистон яке аз масоили доимии мавриди интиқод дар забони мардум, мақомот ва матбуот аст. дар миёни маъмултарин қонуншиканиҳо ҳаракат бо суръати баланд, риоят нашудани қоидаҳои ронандагӣ, мастӣ, надоштани ҳуҷҷати ронандагӣ ном бармешавад.